Sahop sobdan. Salom alaykum amakasan. Moshin bozori Xo'jand qarar داریم سری واگن savdosh dedim maqsad bardor ofrovardes mashino savdo kesam кадомиш заказ карга заказшо гирифта се қабул кесам машиноро лайк бизанем баъд аз омадан харид кесед машиноро ба навор мегирем бим мақсадам кунам бим хатира Планирamo да го да. ама шомаден амакасайн машино Xo'jand ҳамаш вагон Салом алейкум бародари азиз. Омадем ба канали То Мошинҳо. Кадоми нав дуромагӣ шербача лайка бизан фақат тамошо ки шербача. Xo'jandда қарор дорем мошинои сари вагон трейлер бигем. Ҷа мардум ҷамъ шидаган савдо кардистанд. Ба нафар эфирда. дуромада аввал шербачаҳо лайкҳоро бизанед кадоми чӣ хоҳиши дори ягон нофаҳмӣ ягон чӣ боша марҳамат бизанед шербачаҳо лайка сарш мекунем маълумот доиди мошинои вагон ҳамаша мефаҳмонем окей шербачаҳо ҳамаи мошиное ки дестем ҳамаша вагонанд сари вагон занда трейлерда овардагиам фуровардистаншон назараи бозор камтар арзонтара ба хотири камтар кор доран химическа полировка карданда кор шербачаҳо ба ҳамон хотир назараи бозор арзонтара окей чӣ мошина овардагаан дар трейлер зефира б версо ана лекс rx 350 доди чӣ аст марҳамат бародари азиз кадоми дар мошинои вагон дар кора насиб карда бошад 8 трейлер омада 8 трейлер шаб омадагӣ нигоҳ кунед чӣ мошина омагаан зефира б версо авенсис хулос лексус rx 350 ҳамин шаб бисёр дуромагай рӯзи душанбе то рӯзи панҷшанбера мошин бисёр медурояд касе гирифтанияи марҳамат дар рӯзи душанбе то рӯзи панҷшанбера трейлер медурояд Xo'jand чкаловский шербачаҳо нигоҳ кунед авенсис сафровардестанд шаб омадагиами ҳозир версо буд 77 000 савдо шуда версо 77 000 сомонiyataша савдо кардан ҳозир бозор равай 90 болои версо инҷа дар арзонтар меои шербачаҳо сасани зуриш 90 болои ман хати чақчақ кард ман барам ёб биёрам Odam kan bukşal bol pagaya konuş ya film ekleyin. Monster ben çabestan.